масъулони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 87 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ҷиҳати бемушкилӣ гузаронидани давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 як қатор тадбирҳоро роҳандозӣ карда истодаанд. Тибқи иттилоъ муассисаи мазкур аз 58 синфхонаи таълимӣ иборат буда, дар онҳо зиёда аз 200 адад батареяҳои гармидиҳанда насб карда шудааст. Дар баробари ин роҳраву дигар утоқҳои корӣ низ бо 100 адад гармидиҳанда таъмин карда шудаанд. Таълимгоҳи мазкур соли панҷум аст ки ба шабакаи гармидиҳандаи шаҳри Душанбе пайваст буда, дар фасли сармо бо гармӣ таъмин карда мешавад. Тавре масъулин иброз доштанд, ҳамасола дар вақти муайяншуда батареяҳои гармидиҳанда ва элеватор пурра аз таъмир бароварда мешаванд. Дар баробари ин дар муассиса ба миқдори муайян захираи иловагии қум, намак, ангишт ва дигар сӯзишворӣ захира карда шудааст. гармии синфхонаҳо ва роҳраву дигар утоқҳои корӣ дар ҳолати мӯътадил нигоҳ дошта шуда, пайваста аз ҷониби омӯзгорон ва кормандони техникӣ назорат карда мешаванд. Дар муассиса сито ташкил карда шуда, нақшаву чорабинӣ тасдиқ карда шудааст ва инчунин дар муассиса ҷадвали навбатбории шабона фаъолият дорад ки шахсони масъул аз рӯи ҷадвал амал мекунанд. Бо вуҷуди муассиса бо шабакаи гармидиҳии шаҳрӣ таъмин будан, то имрӯз дар амбор зиёда аз 30 литр сӯзишворӣ, 1 тонна ангишт, 100 килограмм намак, 5 кубометр ҳезум, 1 адад генератори барқӣ таъмин карда шудаанд. Бояд гуфт ки дар таълимгоҳи мазкур 2712 нафар хонанда дар ду баст ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. айни замон омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 идома дошта, қисми зиёди корҳо аллакай ба анҷом расонида шудааст. муассиса ба воситаи элеватор бо гармӣ таъмин шуда, 2 адад элеватор дар ҳолати корӣ қарор доранд. ёдрас мешавем ки дар замони соҳиби истиқлолии мамлакат аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ баҳри таҳсили хонандагон шароити созгор муайё карда шудааст. бояд ҳар як хонанда чунин шароити фароҳамовардаро самаранок истифода намуда, ҷавобан ба ғамхориҳои роҳбарияти олии мамлакат донишҳои замони муосирро аз худ намоянд ва дар оянда ҳамчун мутахассис дар кишвари хеш фаъолият кунанд. дар ин баробар омӯзгорон бар он талош доранд ки ҷиҳати ҷалби хонандагон ба донишомӯзӣ аз рӯи барномаҳои таълимӣ бештар кор кунанд ва шавқу рағбати таълимгирандагонро ба китобхонӣ бедор намоянд.